ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигрантҳа мебошад ва ман ҳабибулло қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, узр мепурсам ки наворо тариқи телефон карда истодаам, записи экран ҳаст ва хабари фаврӣ аст. Аз ҳамин лиҳоз шуморо хостам ки зудтар хабар бидиҳам. субҳи барвақт ба ман хабар доданд ки мигратсиони амнистия шудагӣ аст. дӯсти азизамон Умар Азизов аз Сербия ба ман як дута ссилка партофт ки ҳабибҷон инҳоро ҳатман бубин. ба умарҷон ташаккур мегӯем. Умарҷон ҳам дар ютуб шабакаи худро дорад, доктор аст, доктори тоҷик ва кулли ҳамин мушкилиҳое ки ҳамин шабу рӯз ба сари мо муҳоҷирон омадагӣ аст, дар шабакаи худаш ба мо ҳар рӯз мефаҳмад ки чӣ хел ба ин беморӣ гирифтор нашавед, чӣ хел кунед, эҳтиёт кунед. ссилкаашро дар поёни навор мемонам. ҳатман ба шабакаи ин бародарамон низ обуна шавед. Ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз тасмим гирифтам ки як навори дигар оиди коронавирус ба шумо пешниҳод кунам. Мутаассифона пас аз оне ки навори худро ман оиди ин беморӣ дар шабакаи худ мондам, бениҳоят зиёд савол омадагӣ аст дар шабакаи Instagram ба ман. Хоб ба ҳамин хотир агар шумо ягон савол дошта бошед, ман ҳатман Instagram худро мегузорам, ҳатман дар омада обуна шавед ва саволҳои худро метавонед дар Instagram ба ман диҳед ва ман кӯшиш мекунам ҳар чӣ зудтар ба саволи шумо ҷавоб гардонам. Валентина Чупик яке аз ҳимоягари ҳуқуқҳои муҳоҷирон аст, ки аз субҳ то шом ҳар рӯз ба отделҳои пулис занг задаву ҳуқуқҳои муҳоҷиронро ҳимоя мекунад ва муҳоҷироне ки дар отделҳо нигоҳ дошта мешаванд, временно задержат мекунанд онҳоро, аз пушти онҳо гап мезанад то онҳоро аз он ҷо ҷавоб бидиҳанд. ва ӯ ман ҳамин 35 минут пеш навиштааст ки фактическая миграционная амнистия. Муҳоҷирони азиз, ҳоло возможности, уникальная возможность ҳаст ки шумо легализоват кунед, яъне ки шумо қонунӣ кунед ҳуҷҷатҳои худро, даже если у вас все сроки пропущены. Мега агар ки ҳатто ҳуҷҷатҳои шумо ҳамааш просроченӣ шудагӣ бошад, шумо метавонед ки регистратсияи худро давоми 90 рӯз дароз кунед. Агар мигратсиони картаи шумо цел выезд работа хаткашидагӣ бошад, метавонед ки бе ягон мушкилӣ рафта патент бигиред, новобаста аз он ки шумо аз Тоҷикистон омадантон 3 моҳ шуд, 2 моҳ шуд, чанд қайки нашуда бошад, шумо бе ягон ҷарима шудан метавонед ки рафта муроҷиат карда патент бигиред. Агар шумо работанею частни гост, намедонам личени ё ин ки ягон чизи учоба хаткашидагӣ бошед, шумо ҳамтон метавонед рафта муроҷиат кунед ба ҳамон отдел по вопросам миграции, рафта муроҷиат кунед ва шуморо бояд давоми 90 рӯзи дигар буду бошед, шуморо дароз кунанд муҳлаташро. инҷоро хонед, если агар шумо гуфтааст вохӯред ба ҳамин ҳолатҳое ки шуморо отказ мекунанд ё ин ки мехоҳанд шуморо штраф кунанд, ин ҳолатро гуфтааст ки немедленно снимайте на видео, делая трансляцию в прямом эфире, прямой эфир, яъне ки прямой эфир кунед ва гуфтааст ҳатто метавонед ки сразу ба ман занг занед. Ин ду рақаме ки дар поён мебинед рақамҳои Валентина Чупик аст. Метавонед шумо занг занед агар аз шумо мехоҳанд ки ҷарима кунанд ё ин ки мехоҳанд ки аз шуморо отказ кунанд. хоб ба ғайр аз ин ссилка боз ба ман ба ғайр аз ин скриншот азизи Умарҷон ба ман як ссилкаи дигар партофт ки ин сомонаи Мигрант.ру аст. ҳоло дар омада мебинем. Мигрант.ру сомонаест ки ҳамеша дар бораи муҳоҷирон гафу хабарҳо менависад. ҳатман ссилкаашро дар поёни видео мемонам, шумо ҳам дар омада ин мақолаашро хонед. дар ин ҷо гуфтааст ки муҳоҷиронро ба таври упрощённой порядке, яъне ки ба таври осон карда шуда, содда карда шуда патент медиҳанд. ва дӯстони азиз, дар ин ҷо гуфтааст ки мигратсиони центр Сахарова, Московский област, дигар областҳо чунин хабар доданд ки ба яъне ки усиленный режим кор мекунанд ва муҳлате ки муҳоҷирон патент мегирифтанд, ҳамин муҳлат кӯтоҳтар карда шудагӣ аст ва муҳоҷирон метавонанд ки тезтар ҳуҷҷатҳои худро бигиранд. бори дигар узр мепурсам ки ман ҳам мехоҳам хабарро тезтар ба шумо бирасонам ва нашиштаму видео кардаву 1 соат монтаж кардаву ин хел накардаву зуд ба шумо расонидам. мақсади асосӣ ки шумо хабардор шавед, ссилкаҳояшро дар поён мегузорам, ҳатман бубинед. Боз дар инҷо гуфтагӣ аст ки иностранные граждане, находящиеся на территории Российской Федерации, могут оформить патент без необходимости выезда. дар инҷо гуфта шудааст ки муҳоҷирони хориҷие ки дар дохили Русия ҳастанд, барои патент кардан метавонанд муроҷиат кунанд без необходимости выезда, яъне ки
барои аз Россия баромадан даромадан ба ин чиз ҳоҷат надоранд. Бе ҳамин ҳам метавонанд ки муроҷиат кунанд ва бигиранд патентҳояшонро. Барои ин шумо бояд чӣ кор кунед? Аввал шумо бояд регистратсияҳои худро дароз карда, баъд барои гирифтани патент муроҷиат кунед. Яъне ки бе регистратсия шуморо патент намекунанд. ва барои он ки шумо бе гузаштани сарҳад ҳам патент карда метавонед, ин гуфта шудааст на официальном сайте НВД России, ин ссилкааш дар ин ҷо ҳаст. Ман ин ссилкаро ҳам дар поёни видео мемонам, шумо дар омада пурратар хонед. мана дар ин ҷо гуфта шудааст ки агар ки шаҳрванди хориҷиро ҳуҷҷаташ тамом шудагӣ бошад, шумо метавонед ки бо наздиктарин отдел по вопросам миграции муроҷиат карда ҳуҷҷати худро продлит кунед, после чего иностранный гражданин смогут получить патент без привлечения к административной ответственности за нарушение срока обращения за его оформлением. После чего иностранные граждане смогут получить патент без... яъне ки муҳоҷирон баъди оне ки регистратсияи худро продлит мекунанд, метавонанд ки муроҷиат кунанд ба гирифтани патент бе ҷарима шудан. Яъне ки ҷарима намешавед шумо, ҳатто агар ҳуҷҷатҳои шумо просроченӣ ҳам шуда бошад. В этой связи портал Мигрант.ру призывает всех иностранных граждан. Бубинед ки мегӯяд ки ҳатто сомонаи Мигрант.ру ҳамаи муҳоҷиронро даъват мекунад ки муҳоҷироне ки ҳуқуқи документи барои кор кардан надоранд ва онҳое ки ҳуҷҷатҳояшон аллакай буд шудагӣ аст, не боятся обратиться в районный отдел МВД по вопросам миграции. Яъне ки бо ҳамин отдел по вопросам миграции муроҷиат кунед с просьбой зарегистрировать их и продлить сроки пребывания. Яъне ки муроҷиат кунед ки шуморо регистратсияи шуморо дароз кунанд, муҳлаташро ва соат ҳамчунин сроки пребывания буду бошатонро. Сотрудники МВД имеют право сделать это, даже не вписывая вам штраф. Кормандони МВД ҳуқуқ доранд ки шуморо ҷарима накарда, ҳуҷҷатҳои шуморо гирифта просто продлит карда тиянд. Ва охирон гапе ки дар ин сомона навишта шудагӣ аст: сотрудники МВД получили установки не задерживать мигрантов, нарушивших сроки пребывания в России, а суды не рассматривают сейчас дела о выдворении. Успейте легализоваться и найти работу. гуфта шудааст ки ҳамаи кормандони МВД хабар гирифтанд ки, яъне ки фармон гирифтанд ки муҳоҷироне ки ҳуҷҷатҳояшон безеб аст, онҳоро задерживат накунанд, надоранд ва ҳатто судҳо ҳам як тараф мондагиянд ҳоло делае ки барои выдворение аст, яъне ки делаҳои выдворениеро нигоҳ намекунанд, не рассматривают сейчас дела о выдворении. дӯстони гиромӣ, ман амин дучиро ман дидаву, яъне ин сайт, ин сомонаро ва ҳамчунин муроҷиати Валентина Чупик ва дигар сомонаҳо низ дар ин мавзӯъ навиштагӣ ҳастанд. ман фикр мекунам ки ҳаминаш барои мо дастаточна аст, яъне ки басанда аст. марҳамат, шанси хуб аст, истифода баред, рафта ҳуҷҷатҳои худро продлит кунед. агар ки шуморо продлит ҳам накунанд, агар шумо барвақт вайрон кардагӣ бошед ҳуҷҷатҳоятонро, агар шуморо продлит ҳам ки накунанд, патент ҳам ки натиҳанд, ҳадяқал шуморо суд намебаранд, шуморо дар отдел намедоранд, чунки онҳо ҳам аллакай фармон қабул кардагӣ ҳастанд ки ҳоло ин чизҳоро як тараф гузоред. хуб дӯстони азиз, шанси беҳтаринро истифода баред. ин сухани ман нест, як сухани Валентина Чупик аст ки аз тамоми қонуну қоидаву тамоми кунҷу канори соҳаи муҳоҷират огаҳ аст ва ӯ ҳам ту ин гапро наменависад. ва дӯстони азиз, фаромӯш накарда ба шумо бигӯям ки мо дар спецприёмники Сахарова будем рӯзи гузашта, дар спецприёмники Егоровск будем ва ҳоло ин видеоро ҳам мемонам. шумо мана аллакай дида истодаед, ин видеоро метавонед ки дар ин ҷо пахш карда тамошо кунед. дар он ҷо 45 тоҷикро озод карданд ва мо ба онҳо хело хӯрокҳои хуб бурдем, онҳоро аз он ҷо хабар гирифтем. ба ҳар ҳол дар омада як тамошо кунед, бубинед ки муҳоҷирони мо дар спецприёмник дар чӣ аҳвол ҳастанд. хайр дӯстони азиз, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. аз ин балои бад худро эҳтиёт кунед ки гирифтор нашавед. рахи ҳамаи шумо дуо мекунем, шумо низ ҳамчунин. дар шабакаи Голос Мигранта обуна шуданро фаромӯш насозед дӯстони азиз ва ҳамчунин ин хабари хушро зудтар паҳн кунед, то ин ки кулли дӯстони мо хабардор бошанд. хайр.
این قفودا Скажи, пусть не кушает, 300 порс ошай. 300 порс ошай инҷада. Тоҷико дар чанд нафар анака? 150 тоҷик ҳозир имрӯз дар инҷа. 150 порси дига барои бародарои узбек